ассалому алайкум дӯстони азиз. дар ҳамин ҷая магазин навҳи кагиай. Магазине ки тамоми чизҳои техникиро дора, аз ҷумла кондисионер, холодильник, офтобак, хулос ҳам чизе ки барои зиндагӣ мақсад лозим аст, ҳамаша дора. Адресашон ба чӣ аст? Тамошо кунед. инҷа ноҳияи Восе. роҳ ба тарафи клуб мешавад. роҳ ба тарафи Душанбе мешавад, ҷа таксии Душанбе. уз тараф Банниса мешавад. оҷа шоми Восе бардор азиз. хоб иҷа болотар бонки эсхата. дар ин тараф роҳ ба сӯи масҷид мешавад. мерем тарафи дасти рост боз гардиш мекунем тарафи масҷид. фурӯши дарвозаҳо, печкаҳо. хулас ҳамин адрес магазин мо қарор дорад дар ҳамин тарафҳо. мерем дар инҷа нишонтон метиҳем. бо диққат тамошо кунем. хоб дӯстони магазини мо дохил ба магазин мешавем. бо диққат тамошо кунед. ассалому алайкум. хоб дӯстон тамошо мекунем. чизе ки дар дохил мебинем дӯстон, ҳамроҳи соҳибмулк маслиҳат мекунем. мақсад тамоми ҷо дастафка ҳам мекунанд. Восе, Кулоб, Фархор, бачакҳое ки аз Русия тамошо мекунем. мошинаҳои ҷомашӯӣ, холодильникҳои фурӯшӣ, микроволновка. тамошо кунед бачаи азиз. магазини нав кушодагӣ. тамоми чизашон ба скидка ҳай бардор азиз. аз умми канали мо Савдо ТВ занг мезанед, бо худохоҳад муомилаи сосон мекунанд. нархошон чӣ хеле ака? нархошон айдамни мазор не айдамни мазор сар мешавад то 6000 аст. айдамни мазор ҳамиё 6000 айдамни мазор то 6000 аст. 6 килогай 7 килогай ҳамаи намудаш ҳаст. айдамни мазора то чира 6000 ҳаст. сеакой ҳам автомат дорем, ҳам рушной дорем, ҳамаи намудаш ҳаст. ана холодильнико айда 1100 сум сар мешавад то 8000 холодильнико ҳаст. дастафка мебарем Душанбе, Қирған, Данғара, Восе, Кулоб, Московский, Ҳамадонӣ, Фархор, ҳамаи шаҳр ноҳияҳо дастафка дорем бардораҷо. холодильникои набинем пачка дар ҳолати хуб, документошон ҳамаш дар дурунаш гарантиш қайд дора, 3 сол гаранти дора. нархҳо ба ҳамаи шаҳру ноҳияҳо дорем. ина холодильнико пачка баҷа дорем. бо телевизорҳо, сериалкҳои арзон утук дорем. ҳамаи чизо телевизорҳо ай 750 сар мешавад, размери 32 ай 750 сар мешавад то размери 55-65 дорем. ҳамаш нави пачкаи гарантиш қатияй кор кесдан на качествои телевизорҳоро бинем бародароҷон, чӣ хеле шон мета, качествошон зурай гаранти қатидай. ҳамаи намуд чӣ дорем, плита, офтобак, мисол тамоми чиз холодильнико ба ҳамаи шаҳр ноҳияҳо ҳаст. на холодильникора тамошо кунем бародароҷон, майда, калон, сериалка тамоми намудаш ҳаст. на ин намуд плито 200 сум мешто, санги 200 сум. дастафка ба любой ҷора роҳӣ мекунем бародаро. замзе чанд сум ака? ёш 300 сум, ёш 450, иш 250. баъд ака ҳамин чизое ки дар дохили магазин аст дастафка дора? дастафка ва ҳам дуруни шаҳр ноҳияҳо. баъд ҳамин дастафкаи карден аз ҳисоби ҳамо харидор мешавад аз ҳисоби шумо? не аз ҳисоби мо ҳам дурунда, фақат дохили Восе дастафкаш аз ҳисоби худтон бепулая? Кулоб, ҳамҷа Восе, Фархор, Кулоб, Московский. дастафкашон дастафка ҳисоби мо аз ҳисоби худтон короче. не ин холодильники майда. нишон майда 1600 1600 сум нархша. дастафкаш қадим нои пачкай занг бизанем бо договорим.
خب با چی داریم برادر عزیز؟ نه холодильниковая بعد نای شوگو تکناکا خوبتوناکا مهم. دالشی айна пайна стрелка духовка дальше будет خب دوستان عزیز چیزی که میبینین همه اینا فروشی مقصد. این چند سمه برادر عزیز؟ ветерина خب نرخشون 5000 6000 دوستان. خوشم پنجه‌هزاری شش‌هزاری مهم. دуховка چی نرخ‌های دخوبکو 2200 сум бо арзон 2200 шуд датишгазай датиш светаки духовка датишгазай датиш чи همه کامل. این کو باید طرف چی دارین؟ я айно дорем айно тарузу дорем микроловка ҳастай нархҳои арзон қати ай 600 сум боло микроловка ай 6 сум боло сар мешавад ҳазсосо ҳам хеле 350 400 на газпалтоа чанам айно термиксоа ҳамаи намуш ҳаст дастафка ба خب خلاص دوستان عزیز الان مغازه میبینین. یه بار دیگه ای بیرون شما دا آدرس رو نشان تونتیم. همین آدرس برادر عزیز. اسم ابراهیم. اینجا تاکسی دوشنبه. وقتی اومدن در همین جنبه بلنایسته دوستان عزیز. بس همین مغازه آدرس فراموش نکنید. زنده و سربلند باشید با خیر در امان خدا. چند کامنت لایک، پادلیتسا، فراموش نکنید.